салом алейкум азизони ман, салом алейкум мухлисони ман, салом алейкум бинандагони азизи ёвон тиҷи. Ҳамеша сарбаланду ҷовидон бошен, бо мо бошен, лайк обуна шуданро фаромӯш накунен. Бародарони азиз, касоне ки дар YouTube сарукор дорен, касоне ки дар YouTube фаъолият мекунен ва касоне ки дар YouTube фаъолият намекунену мехоҳен дар оянда фаъолият кунен, пас то охирон тамошо кунен. ҳамин видео барои шумо заказ карда шудагай. Бародарон азизони ман, азиз мухлислар, айналар, укалар, апалар, хоҳалар, момалар, бобилар, гӯшотона хуб вокунен. барои шумо як приложение беҳтарина барои шумо пешниҳод мекунам. Як приложение оне ки ягон программа скачат кунен. Ман барои шумо пешниҳоди хуб мекунам ки шумо боша дар ҳайрат мемонен. Бародарони азиз, срочно як канали фурӯшӣ дорем. Канал дорои 2000 подписчикай. Канал духтурияи бародаро. ҳамин видео мепартои сума шарақ доллар, евро, сомони юған кор хоҳӣ кард. Пас касоне ки ҳамин канало дар корай, лутфан дар ҳамин номеро муроҷиат кунен. имо, ватсап ҳама чӣ дора. Ва як чира барои шумо хотиррасон карданиам ки дар номеро ватсап, имоай прамои занг назанен. дар прамои ман намебардорам. сабабаш ҳамин ки роуминг подключатай суми калон мегира. аз ҳамин лиҳоз лутфан дар имо, ватсап муроҷиат кунед. ва бародарони азиз, ҳақайрост. ва бародарони азизи ман, канал дар беҳтарин состояние қарор дора. канал зверай. касе ки дар сомонаи YouTube дар оянда фаъолият карданияй сум кор мекуна, ҳамин канал на самом деле барои шумо пешниҳод карда мешавад. шӯхӣ нестай. бисёриҳо ҳамин каналро орзу доштанд ки тимшон на ки мутаассифона یک канал фурӯшӣ набуд ва ҳозир бошад фурӯшиай. албатта хушбахтона, чунки каналҳо кам мондагиай, фурӯхта истеъмолмаша бисёр буданд. ва бародарони азиз, ҳастай бо каналҳое ки бе монетизатсия, яъне ки сумкор намекунанд, аз 1000 подписчик то 40000 подписчикара. бародаро, касе ки дар кора, лутфан дар номерои экран дида шуда муроҷиат кунен. ҳатман кӯмаки худро дареғ намедорем. боқи тансиҳату хубрафтор бимонем. то видеои оянда боша, аввалан дар канал обуна бишен, лайк, дизлайк, зангула ҳама чира кадуқати, шапалоқати, калақати, биниқати бизанен. ва баъдан биродарои азизи ма, видеои дига пропустид намешава. ҳатман шумо мебинен ки боз ма чӣ каналҳоро баҳри шумо пешниҳод хоҳем кард. боқи худои нигаҳбони якояки мо шумо боша. тоҷикистони азизамонро гулгул шукуфон гардонад. худо ёру нигаҳбонтон, дӯстдорони халқу миллати ҷавон. бо шумо будам то инҷониб, бахтиёри ёвон.